дар вақти тамошои филм тахайюлот бою рангин намешавад, он танҳо бо навор ва эффектҳои компютерӣ маҳдуд мемонад. Китоб бошад баръакс, хаёлоти моро рангин намуда, майнаи сарро фаъолтар мегардонад. Воқеан зиёданд қиссаҳои аҷоибу афсонавӣ ки ҳамчун филмнома таҳия шудаанд, аммо он таъссуротеро ки шумо аз китоб бармегиред хотирмон, шавқовар ва нисбатан ба дил наздиктар аст. бинандагони азиз, ин навбат дар бахши асарҳои хонданӣ мо ба шумо дар бораи яке аз силсила романҳои машҳуртарин ва серхаридортарини ҷаҳон Гарри Поттер ки муддати 10 сол аз соли 1997 то соли 2007 аз тарафи нависандаи англис Джоан Роулинг навишта шуда аз 7 китоб иборат аст маълумот хоҳем дод. силсила романи мазкур дар бораи зиндагии аҷоибу афсонавии ҷавони бо номи Гарри Поттер, дӯстони ӯ Рона Уизли ва Гермиона Грейнҷер ки якҷо дар мактаби сергарони Хогвартс таҳсил мекунанд, ҳикоят мекунад. бояд гуфт ки романи Гарри Поттер яке аз романҳои серхаридортарин ва сернашртарин буда бо зиёда аз 80 забони ҷаҳон тарҷума шудааст. хонанда силсилаи романҳои Гарри Поттерро хонда истода аз чӣ гуна зиндагии душвор доштанаш дар хонаи амак ва холааш Дурсли ва ногаҳон ба таври куллӣ тағйир ёфтани ҷараёни ҳаёташ дар як рӯз огоҳ шуда ҳамроҳи ӯ бо дӯстонаш Хагрид, Рон ва Гермиона таҳсилашро дар мактаби ғайриоддии Хогвартс оғоз менамояд. Гарри Поттер қаҳрамони асосии роман сеҳргари бузургест ки маҳорату малакаашро дар Хогвартс такмил медиҳад ва дар айни замон бо бисёре аз одамони хубу некхоҳ ба мисоли профессор Албус Дамблдор дӯстӣ пайдо мекунад ки дар тӯли зиндагӣ ва мушкилиҳои ба сараш омада ба ӯ маслиҳат ва ёрии хишро дариғ намедоранд. ҳамчунин дар роман нафарони бадхоҳ ва мансабталош монанди Квиллер, Волан-де-Морт ки ҳамеша мехоҳанд Гарриро нобуд сохта худашон бо сеҳру ҷоду шахси абадӣ зиндагикунанда ва ҳукмрон гардад мебошад ки Гарри Поттер ниҳоят ба онҳо ғолиб меояд. ҳамин тавр китоби ҳафтуми роман бо ғолибияти Гарри Поттер ба Волан-де-Морт хотима ёфта ховаи некӣ барқарор мегардад. саргузашти пурпечуто ва ҷолибу ғайриоддии Гарри Поттер ки ба муаллифаш Джоан Роулинг маъруфият ва даромади зиёд овард, солҳои 2000 то 2010 сюжети асосии силсила филмҳои Гарри Поттерро дар истеҳсолии ширкати Warner Bros ташкил дод. бинандагони азиз, шумо метавонед силсила романҳои мазкурро аз китобхонаҳои ҷумҳурӣ ё шакли электронияшро аз сомонаҳои китобхонаҳои дунё дастрас намоед.